Салом дӯстон, дар ин видео ман ба шумо нишон медиҳам, ки ҳамин сайт платит мекунад ва дар видеои пешина ман гуфта будам, ки агар ҳамин сайт пулша бигзарона дар кашлоки WebMoney ва ман боз як видеои дигар мекунам. Ва сайт платит мекунад ва дар баланси ман пул гузаштаг ва ин ҳозир ман сетаи дига задани будка гирем, дута 60 рубла, яктаи дигаш 75 рубла. Ва ё шакл бу ажиданидан бу бигзара ёш ана инҷа финансиро интихоб мекунем ва ина нависаги ки 2024 феврал соати 21:16 пул дар WebMoney кашлоки ман гузаштаг. Ва ман айсаи 100 рубли дига гирифта будам ва обши ина ҳозир 208 рубла ҳамин сайт гирифтагиам. Ва ина WebMoneyро интихоб мекунем, инҷа история оператсияро интихоб мекунем. ина аз тарафи дасти рост нишон дода ки 1.03 ВМЗ дар баланси ман гузашта, $1.03 мешавад. ва сайт платит мекунад, пул метавонед дар ҳамин сайт кор кунед. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.